ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон назоратон мегардонем. 1 декабр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо роҳбарони сохторҳои қудратӣ ва ҳифзи ҳуқуқу тартиботи кишвар машварати корӣ доир намуданд. дар машварат вазъи кунунӣ дар сарҳади давлатӣ миёни Тоҷикистону Афғонистон ва роҳҳои тақвияти ҳифзи он баррасӣ шуд. طبق گزارش مسئولین دوام هفته آخر دو حادثه تیراندازی به خاک تاجیکستان از آن سوی سرحد رخ داد که در نتیجه 5 کس فوتیده و 5 کسی دیگر زخمی شدند. سرور دولت محترم امامعلی رحمان عملهای غیرقانونی و اغواانگیز شهروندان افغانستان را شدیداً محکوم نموده به مسئولین دستور دادند که دایر به حل مسئله و پیشگیری از تکرار چنین حادثه‌های ناخوش از چاره و تدبیرهای مؤثر کار بگیرند. برق نعمت ملی است. استفاده آن مسئولیت بلند شهروندی در عملشوی هدفهای کشور حصه گذاریم. соҳаи сайёҳӣ оинаи таърих ва рушди меҳан. душанбе марвориди рӯ ба рушди осиёи марказӣ. Душанбе, я тебя люблю. созандагии мароми мост корҳои ободонӣ дар кишвар ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ вусъат меёбанд. рушди соҳаи кишоварзӣ омили муҳими таъмини амнияти озуқаворӣ дар кишвар. нишондодҳо ҳадафрасанд. шоҳнома танҳо китоб нест. ин сабақи номус, ҳуввият ва ифтихори миллист. оинае ки решаҳои мубораки тоҷиконро аз қаҳрамонию шуҷоат бозгӯ мекунад. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. қарори раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи даъват намудани иҷлосияи чоруми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум мутобиқи моддаи 52 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва моддаи 24 Қонуни Конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунам. иҷлосияи чоруми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум 15 декабри соли 2025 соати 10 дар шаҳри Душанбе даъват карда шавад. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ. 15 декабр соати 10 дар шаҳри Душанбе иҷлосияи чоруми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум баргузор мегардад. дар иҷлосияи чоруми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи судҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақоми омӯзгор, қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани илова ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ мегардад. инчунин муҳокимаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйирот ба кодекси тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйироту илова ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии давлати даглисткопӣ ва дигар қонунҳои қабулнамудаи маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар назар дошта шудааст. имрӯз раиси маҷлиси бузурги миллии Туркия Нуман Куртулмуш бо сафари расмӣ ба шаҳри Душанбе ташриф овард. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе меҳмони олиқадру аъзои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. идомаи ахбор. дар Тоҷикистон қисми зиёди нерӯи барқ аз обанборҳо ва дарёҳо ҳосил мешавад. маҳз аз ин рӯ дар мавсими сармо сатҳи об паст гардида дастрасӣ ба нерӯи барқ муҳимтар аз ҳар вақти дигар мегардад. камбориш омадани сол, тӯлонӣ ва камбудии об дар дарёҳо ба тавлиди нерӯи барқ таъсир расонида истодааст. аз ин рӯ истифодаи оқилонаи қувваи барқ калиди устувории энергетикии кишвар дар ин давраи муваққатӣ мебошад. шарҳи мавзӯъ дар пешниҳоди ҳамкорони мо. дар кишвар маҳдудияти муваққатии барқ ҷорӣ шудааст. ин тасмим ҳамагонро ба худ саволдор мекунад.
چرا محدودیت ثابت می شود در حالی که حال و هوا آنقدر سرد نیست؟ سبب اساسی خشکسالی به سابقه. از ماه اپریل تا کنون بارشی نظررس نبود. در دریای وخش و دیگر دریاهای جمهوری آمدن آب به طور جدی کم شده است. در منطقه های کوهی که منبع اساسی آب هستند امسال برف قریب نیست. این عامل ها باعث شدند که آبانبارهای نیروگاه‌های برقی آبی پر نشوند و حجم آب در سطح پایان قرار گیرد. تأثیر تغییریابی اقلیم با گرم شدن حرارت هوا و کمشوی مقداری بارشات و تغییریابی گردش اتمسفر تاثیر می‌رساند. این معنای آن را دارد که حالت‌های تغییریابی اتمسفر، سال‌های سربارش و کم بارش و اینچنین گرمی زیاد زود مشاهده می‌شوند. با افزایش حرارت و تغییریابی نمناکی، سرعت آبشوی پیره‌ها و جریان آب در دریاها تغییر می‌یابد. طور معلوم است 98% نیروی برق تاجیکستان از نیروگاه‌های آبی برقی تولید می شود. از این رو کمابی به واسطه به استحصال تاثیر می رساند. تشکیل و اداره کنی محدودیت تدبیر موقتی می باشد. این کار هم با مقصد نگاه داشتن آب برای ماه‌های سردی در پیش ایستاده انجام داده می شود. یعنی امروز کم محدودیت می شود تا در روزهای سردی زمستان برق بیشتر و استوارتر به مردم دسترس شود. هر یک استفاده برنده نیروی برق باعث بلند مسئولیت شناسی شهروندی در پیش خود مقصد گذارد که من در یک روز در فصل سرما سهم خود رو برای پیشرفت کشور میگذارم. در یک روز 1 کیلووات نیروی برق صرفه میکنم. شماره مشتریان به 1,600,000 میرسد. در یک روز ما میتوانیم 1,600,000 کیلووات نیروی برق رو صرفه کنیم و شما تصور کنید که چقدر حجم آب در نیروگاه‌ها ما صرفه کرده میتوانیم. با وجود مشکلات موسمی دورنما روشن است. سال 2026 با زیاد شدن اقتدار پنل‌های آفتابی و با استفاده وارد شدن سطح بلندتر سربند نیروگاه راغون وضع تأمینات برق به مراتب بهتر می‌گردد. و طبق سپارش پیشوای ملت محترم امام علی رحمان، تاجیکستان سال 2027 باید به استقلال کامل انرژتیکی رسد، یعنی استحصال برق به طلبات کشور پورا جوابگو خواهد شد. تنها با کوشش مشترک دولت و مردم میتوان از این دوره موقتی با کمترین مشکلات گذشت. از این رو مهم است که نیروی برق صرفه‌کارانه استفاده شود. از استفاده به ثمر تجهیزات خودداری، چراغ‌ها و دستگاه‌های نالازم خاموش نگاه داشته شوند. در تاجیکستان روز تا روز همین کارخانه‌های استحصالی زیاد شده ایستادند، اهالی زیاد شده ایستاده است. از همین حساب که استعمال کنندگان انرژی الکتریکی نیز زیاد شده ایستادند. مردم باید صرفه‌کار باشند، از استفاده مثلا همون تکنیک‌هایی که توانایی بلند رو استعمال میکنند کمتر نمایند. محدودیت برق موجوده نتیجه خشکسالی شدید و کمشوی آب در دریاها می باشد، اما مشکل گذرنده است. سالهای نزدیک اقتدار انرژتیکی می افزاید و تاجیکستان به استقلال پوره انرژتیکی می رسد. تا آن روز هر یک شهروند کشور با استفاده عاقلانه نیروی برق می تواند برای گذرانیدن این دوره سهم گذارد. کم گردیدن حجم آب در آبانبار نیروگاه‌ها باعث کاهش یافتن استحصال نیروی برق گشته است و وجود آمدن چنین حالت به تغییریابی اقلیم خاصه به بارشات کم ربط دارد. این هم در حالی است که 98% نیروی برق در تاجیکستان در نیروگاه‌های آبی استحصال می شود. سال گذشته در آغاز ماه دکبر کوه‌ها پرره برفپوش بودند، اما در این شب و روز سال روان حالت چنین نیست، یعنی بارش برف به عمل نآمد و این حالت سبب کم‌آبی گردید. در شرایط کنونی چنین روند تقاضای آن را دارد که هم در خانواده و هم در تشکیلات و مؤسسه‌ها استفاده صرفه‌کارانه نیروی برق به عمل حتمی و معمولی تبدیل یابد. در قطار ده‌ها عملهای مهمی صرفه‌جویی که متخصصان ساحه همیشه تاکید می‌کنند باید استفاده دستگاه‌های کم مصرف برقی در مد اول قرار داشته باشد. بیهوده از هر گونه گرمکنک‌های زیاد استفاده نبریم، لامپ‌های کم مصرف بیشتر استفاده بریم و عموما تکنیک روزگار را که امروز در روزگار ما خیلی وسیع استفاده برده می شود صرفه‌کارانه استفاده بریم. حتی در استفاده همون تکنیک روزگار یک سیستم هست که اکونوم هست، یعنی صرفه کرده می شود، همون رو استفاده کنیم بهتر بودگی است.
маҳдудияти нерӯи барқ ки муваққатӣ аст, сокинон бо дарки муҳимияти масъала бояд дар ин шабу рӯз аз дастгоҳҳои каммасраф ва аз воситаҳои алтернативии барқароршавандаи энергия ба монанди панелҳои офтобӣ ва дар таъмини гармӣ аз ангишту дигар маводи сӯхт истифода баранд. ҳоло дар кишвар вазъи ҳаво мӯътадил аст ва ҷорӣ шудани маҳдудият дар ин шабу рӯз ба он хотир аст ки дар сардиҳои фасли зимистон таъминот бо нерӯи барқ бештар шавад. эҳсоси масъулияти шаҳрвандӣ хоса татбиқи амалҳои сарфаҷӯӣ дар истифодаи нерӯи барқ роҳи камтаъсир кардани мушкилот ба ҳисоб меравад. баъзе оилаҳое ҳастанд ки омӯхтаанд дар хонаи худашон аллакай гази биологӣ истифода бурдосанд ки ин ҳам як альтернатив энергия альтернативӣ аст ва хушбахтона имрӯз мебинем ки дар бозорҳо ҳама панелҳои офтобӣ ё дигар воситаҳои альтернативии истеҳсоли нерӯи барқ ё ки гармидиҳанда ҳастанд. ин як беҳтарин иқдом аст ки дар некӯаҳволии халқ нигаронида шудааст. дар соли оянда бо татбиқи даҳҳо лоиҳа вазъи таъминот бо нерӯи барқ беҳтар хоҳад шуд ки дар ин росто сохта ба истифода додани нерӯгоҳҳои офтобӣ дар меҳвари фаъолияти ҳукумати кишвар қарор дорад. аз ҷумла дар вилояти Соғд барои беҳтар шудани вазъи таъминот бо нерӯи барқ бунёди нерӯгоҳи офтобӣ дар ноҳияи Ашт амалӣ карда мешавад. коршиносони соҳа иброз медоранд ки бо зиёд шудани нерӯгоҳҳои офтобӣ ва баланд шудани сарбанди нерӯгоҳи Роғон мушкилоти мавҷуда комилан аз байн рафта соли 2027 тибқи супориши роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Тоҷикистон ба истиқлоли энергетикӣ хоҳад расид. дар замони афзоиши талаботи истифодаи қувваи барқ баландбардоштани маърифати энергетикӣ ба як унсури муҳими рушди устувори миллӣ табдил ёфта истодааст. бо дарки ин масъалаҳо масъулину кормандони агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Истаравшан масъулияти баланд зоҳир намуда фаъолияти пурсамарро густурда роҳандозӣ карданд. зимни доир намудани санҷиши навбатӣ ошкор карда шуд ки кормандони маркази савдои истиқлоли шаҳри Истаравшан дар нонвойхонаи мағозаи мазкур на аз ангишт балки аз таҷҳизоти худсохти барқии сермасраф истифода бурда ба талаф ёфтани барқи зиёд сабабгор мешаванд. дар пайи санҷиши мазкур масъулини агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Истаравшан ба мутасаддиёни маркази савдо дастурҳои муфиду самарабахш дода онҳоро муваззаф намуданд ки дар фасли сармо дар танӯри нонпазӣ аз ангишт истифода баранд. маълум гардид ки масъулини соҳа ба мавсими зимистони солҳои 2025-2026 ба куллӣ омода набуда чанде аз ноқилҳои барқӣ зери шохҳои дарахтон қарор дошта ҳар лаҳза хавфи ба амал омадани сӯхторро эҷод мекунад. ҷиҳати бартарафсозии камбудиҳои ҷойдошта ба барқчиёни шаҳр маслиҳатҳои муфид дода шуд. мушоҳидаҳо нишон дод ки бо вуҷуди пайваста ба роҳ мондани корҳои оммафаҳмонӣ аз ҷониби масъулини дахлдор ҳоло ҳам миёни аҳолӣ қонунвайронкуниҳо дар самти истифодаи нодурусти қувваи барқ ба кор бурдани таҷҳизоти худсохти барқӣ ва дуздии барқ ҷой доранд ки ин ҳолат нигаронкунанда буда боиси талафоти нерӯи барқ хоҳад гардид. леваканд ки аз шаҳрҳои саноатӣ ба ҳисоб меравад ба хотири таъмини пурраи нерӯи барқ ва фаъолияти доимии коргоҳу корхонаҳои истеҳсоливу саноатӣ мебояд сарфаи нерӯи барқро бештар ба роҳ монд. масъулини шабакаҳои барқи шаҳри Левакан дар ин самт кадом корҳоро ба сомон расониданд? ба мардум корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронда истодем ки барқро хушсифат ва сарфакорона истифода бурда барои дар фасли зимистон бо барқи доимӣ таъмин будан чораҳои зарури андешта истодаем. ҳар як сокин бояд таҷҳизотҳои барқиро сари вақт хомӯш намуда бояд реҷаи барқро риоя намоянд. аз ҷониби прокуратура танҳо дар асоси санадҳои эътиноии прокурорӣ аз ҷумла дар асоси амрҳои прокурорӣ зиёда аз 28 миллион маблағи истифодаи қувваи барқ ба манфиати давлат барқарор карда шудааст. ҳадафи асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба беҳтар гардонидани шароити зисту зиндагонӣ ва фароҳам овардани инфраструктури зарурӣ барои аҳолӣ равона карда шудааст. расидан ба истиқлолияти энергетикӣ низ аз он ҳадафҳои олии печгирифтаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буда дар ин самт тадбирҳои зарурӣ рӯи кор гирифта шуда марҳила ба марҳила амалӣ карда мешаванд. шоҳзода Самандар Мусои Нурмуҳаммад, шаҳри Леваканд, ахбор. дар асоси дастуру супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои бо нархҳои дастрас ба аҳолии шаҳру ноҳияҳои кишвар пешниҳод кардани ангишти хушсифат ва аз ин ҳисоб бемушкилӣ сипарӣ намудани давраи зимистони солҳои 2025-2026 дар шаҳри Бохтар ярмаркаи фурӯши ангишт ташкил карда шуд. шарҳи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ.
бо ташаббуси ҳукумати мамлакат корвони мошинҳои пур аз ангишт вориди шаҳри бохтари вилояти хатлон гардид. дар асоси дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои бо нархҳои дастрас ба аҳолии шаҳру ноҳияҳои кишвар пешниҳод кардани ангишти хушсифат ва аз ин ҳисоб бемушкилӣ сипарӣ намудани давраи зимистони солҳои 2025-2026 дар шаҳри бохтар аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии ангишти тоҷик ярмарка фурӯши ангишт баргузор гардид. имрӯз бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти хатлон барои сари вақт омода намудани соҳаи иқтисодиёт иҷтимоиёт дар фасли тирамоҳу зимистони солҳои 2025-26 аз конҳои истеҳсолкунандаи ангишт ба вилояти хатлон зиёда 1500 тонна ангишт бо нархи нисбатан аз бозор 1 баробар вориди шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон гардид. маврид ба таъкид аст ки ҳамасолат дар ин давра талаботи аҳолӣ ба истифодаи ангишт дар баробари дигар номгӯи мавод зиёд мегардад. истифодаи ангишт барои ба гармӣ таъмин намудани манзилҳои истиқоматӣ дар ҳар як оила аз назари сокинон ба даромади иқтисодӣ ва сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ дар давраи зимистон мусоидат мекунад. бо назардошти ин аҳолӣ аз ин дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ изҳори қаноатмандӣ намуданд. ба иттилои масъулин аз тарафи корхонаҳои ангишти мамлакат барои ташкили ярмарка дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон 56 адад воситаҳои нақлиёт ки 1500 тонна ангиштро дар бар мегирад сафарбар гардидааст ва тибқи нақшачорабинии вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии тоҷикистон ва корхонаи воҳиди давлатии ангишти тоҷик дар дигар шаҳру ноҳияҳои вилоят низ ин тадбир роҳандозӣ карда мешавад. маҳмараҷаб абдуллозода, давлати файзулло, шаҳри бохтар, ахбор. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дар боғи куруши кабир кӯчаи сайёҳии мавсимӣ ташкил карда шуд ки то 11 декабри соли равон идома меёбад. тафсилоти бештар дар гузориши ҷаҳонгир сафарализода. бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва ташаббусу иқдомоти наҷибу созандаи роҳбарияти давлат имрӯз душанбе ба шаҳри мавриди таваҷҷӯҳи сайёҳони хориҷӣ табдил ёфтааст. барои шинохти таъриху фарҳанг ва аз наздик дидани пойтахти тоҷикистони офтобрӯя шаҳрвандони хориҷӣ мароғ доранд. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ҷиҳати рушди соҳаи сайёҳӣ, тарғиби фарҳанги миллӣ, ҳунарҳои дастӣ, муаррифии зарфиятҳои сайёҳӣ, таъмини фазои фарҳангии пойтахт ва фароғати сокинону меҳмонони он дар дораи тақвияти ҳамкориҳои бародаршаҳрӣ миёни шаҳрҳои душанбе ва теҳрон дар боғи куруши кабир кӯчаи сайёҳии мавсимӣ ташкил карда шуд. سلام عرض ادب خدمت مردم خونگرم تاجیکستان. بنده مهدی نحوی هستم از گذر گردشگری باباهای تهران و مدیر اجرایی کوچه گردشگری باغ کوچه کبیر. فضا عالیه. همه چی مهمتر مردم خونگرم و همزبان تاجیکستان هستن که واقعا واسه ما بهترین نعمته. فوق العاده است واقعا شهر شکوفه تو این چند سال خیلی پیشرفت کرده و خیلی سریع رو به رشد قابل تحسینه. عالیه واقعا. تاجیکستان بالا الان خیلی رو به پیشرفته و خیلی خوب داره میشه. اینکه به توریست خیلی دارن اهمیت میدن و استقبال میکنن. پارسال از ایران فکر کنم همزبونی شما با ایرانی‌ها که با ما همزبونید، کشور همسایه و دوستید. این بزرگترین نعمت تاجیکستان برای ماست. من انگار تو کشور خودمم. اصلا احساس غربت نمی‌کنم اینجا. مورد به ذکر است که تشکیل رسته سیاحی در دوره برگزاری نمایشگاه بین‌المللی سیاحی دوشنبه 2025 از جانب شرکت 7 اقلیمی برمن جمهوری اسلامی ایران در همکاری با شرکت سیاحی سیاحت دیار تا 11 دکبر سال روان در باغ کوروش کبیر عملی می‌گردد. طبق نشاندهنده‌های اموری تشریف سیاحان خارجی به تاجیکستان خصوصا به شهر دوشنبه نسبت به سال‌های قبلی امروزها به مراتب زیاد گردیده است که نتیجه زحمت و تلاش‌های سازنده و بنیادکارانه است. هر سیاحی که امروز به دوشنبه تشریف می‌آورد از موثرترین شرایط بهره‌ور می‌گردد و به خود تأثیرات نیک می‌بردارد. Я первый раз в Таджикистане и первый раз в Душанбе. И я восхищена вашим городом. И я поражена, какой он современный, какой он чистый, какой он красивый. Мне показали все значимые места вашего города, и я осталась просто в полном восторге от доброжелательности людей,
от того, как со мной хорошо все разговаривают по-русски. Душанбе, я тебя люблю. من خیلی خوشحالم از اینکه تو این کشور عزیز تاجیکستان و در کنار مردم عزیز تاجیکستان هستم. این کشور سرشار از آرامش، مردم مهربان. هر جایی که نگاه می‌کنی مردم بهتون لبخند میزنن، مخصوصا وقتی متوجه میشن ما ایرانی هستیم خیلی بهتر با ما رفتار میکنن. دوشنبه رو دوست دارم چون شباش خیلی زیباست، با اینکه سرده مردم اصلا به سرما نگاه نمیکنن، در کنار همن و باعث میشه که به همه خوش بگذره. кӯчаи сайёҳии мавсимӣ ҳамарӯза аз соати 11 то 22 фаъолият мекунад. дар он баргузории барномаҳои фарҳангӣ, намоиш ва фурӯши маҳсулоти ҳунарҳои мардумӣ, чӯбкорӣ, заргарӣ, гулдӯзӣ, кулолгарӣ, чакандӯзӣ, қолинбофӣ, наққошӣ, косибӣ, хӯрок ва хӯришҳои лазиз, шириниҳо ва обҳои ташнашикани ҷонибҳо, бозиҳои шавқовари варзишию зеҳнӣ, озмуну викторинаҳо, бозиҳои сиркӣ, намоиши театрӣ, гӯшаи аксбардорӣ бо либосҳои миллӣ ва дигар чорабиниҳои фарҳангӣ дар назар аст. ин иқдом метавонад дар оянда барои ташкили кӯчаи сайёҳии доимамалкунанда дар пойтахти кишвар заминаи мусоид фароҳам оварад. вобаста ба сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар ин замина иҷро намудани бандҳои нақшаи чорабиниҳо оид ба сохтмон ва ба истифода додани иншооти гуногун соҳа дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон корҳои назаррас амалӣ шуданд. Дар вилоят сохтмони зиёда аз 1390 иншоот ба нақша гирифта шуда, аз он 1330 иншоот мавриди истифодабарӣ қарор дода шуданд. гузориши ҳамкоронамон идомабахши ҳамин мавзӯст. дар заминаи сиёсати созандаву бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар муддати 34 соли замони соҳибистиқлоли давлатӣ ба натиҷаҳои баланди созандагиву бунёдкорӣ ноил гардид. айни ҳол вилоят дар марҳилаи нави рушд қарор дошта, дар қатори дигар шаҳру нояҳои кишвар ба ифтихори сазовор пешвоз гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои созандагиву бунёдкорӣ вусъати тоза касб намуда, сохтмони иншооти таъиноти иқтисодиву иҷтимоӣ идома доранд. дар ин замина дар вилоят сохтмони зиёда аз 1391 иншоот ба нақша гирифта шуда, 1330 иншоот мавриди истифодабарӣ қарор дода шуданд. дар сади иншооти дигар корҳои сохтмонӣ ҷараён доранд. кишвари мо чеҳраи худро, симои худро сол то сол не, балки ҳар лаҳза ва ҳар сония дигар карда истодааст. хусусан агар ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон назар андозем ба шаҳри Хорух, имрӯз ободонию созандагӣ яъне бисёр ҳам назаррас аст ва мо сокинони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳри Хорух аз ин пешравию ободонӣ хеле хушҳол ҳастем ва мехостам аз номи тамоми сокинони вилоят миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти маҳбуби кишварамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ин қадар ғамхориҳо зоҳир намудан ба мардум, ба мардуми яъне меҳмоннавози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз самими қалб расонам. дар заминаи амалӣ намудани дастуру ҳидоятҳои президенти кишвар дар қаламрави вилоят дар баробари бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, бунёди муассисаҳои таълимиву томактабӣ муташаккилона идома дорад. ба ин васила дар дурдастарин ҷамоати деҳоти вилоят низ бунёди иншооти соҳаи иқтисодиву иҷтимоӣ хуб ба мушоҳида мерасад. сокинони вилоят аз равани корҳои ободониву созандагӣ изҳори миннатдорӣ намуда аз таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати мамлакат дар самти рушди ҳар як шаҳру нояҳҳои вилоят арзи сипос менамоянд. ҳоло корҳои бунёдӣ дар як қатори иншооти таъиноти гуногун идома дошта то таҷлили арзанда 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилоят ба истифода дода хоҳанд шуд. бо ин мақсад дар қаламрави вилоят аз иншооти таъиноти гуногун зиёда аз 45 иншооти соҳаи тандурустӣ, 90 муассисаи соҳаи маориф ва беш аз 100 корхонаи истеҳсолӣ сохта ба истифода дода мешаванд, ки ба рушду пешрафти
пешрафти иқтисоду иҷтимоии вилоят ва беҳбудии сатҳу сифати зиндагии мардум равона карда шуданд. Бояд гуфт ки аз шарофати неъмати пурарзиш истиқлолият имрӯз маркази вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хорух ба як шаҳри замонавию пешрафта мубаддал гардида, дар ин шаҳри афсонавӣ имрӯзҳо боз сохтмони чандин иншооти дигар идома доранд. Мардуми ин диёр бо шукригузорӣ аз фазои сулҳу субот ва ваҳдату ягонагӣ умри осудаву зиндагии шоистаро ба сар бурда истоданд. Моҳираи Тоҳир, Муборакшои Рустам, вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, Ахбор. дар ноҳияи Фархор ба рушди инфрасохтори сатҳи маҳал таваҷҷӯҳи бештар мегардад. татбиқи чунин ҳадафҳо ба бунёди иншооти гуногун таъинот, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва дар маҷмӯъ ба сатҳи некуаҳволии мардум замина гузошта, ин омил барои рушди дигар соҳаҳо низ шароити мусоидро фароҳам овардааст. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи ҳукумати мамлакат дар баробари ташаббускориҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, соҳибкорону сокинони ватандӯси ноҳияи Фархор дар самти ободониву бунёдкориҳо ва рушди сатҳи маҳал саҳми арзишманд доранд. ин навбат корҳои роҳсозӣ дар ҳудуди деҳаи дарқади ҷамоати деҳоти Дарқад бо суръату сифати баланд ҷараён дорад. тибқи нақша мунфаршнамоии роҳҳои автомобилгарди кӯчаҳои деҳа дар масофаи беш аз 5 километр бо паҳноӣ аз 6 то 7 метр ва ғафсии 8 сантиметр амалӣ карда мешавад. токунун наздики 3 километр роҳи ҳудуди деҳа бо назардошти таъмини равшаннамоӣ, бунёди роҳи пиёдагузар, бетонрезии ҷӯйборҳои обгузари ду канори роҳ, гузоштани қуттиҳои партов ва амалисозии дигар тадбирҳои ободонӣ ба итмом расида, чунин раванди роҳсозӣ дар қисмати дигари кӯчаҳои деҳа бо вусъат идома дорад. бо мақсади таъмини сифатнокии роҳи автомобилгард, техникаву механизмҳои соҳавӣ ҷалб гардида, ҷараёни корҳои сохтмонӣ зери назорати доимии мутахассисон мебошад. иқдоми мазкур бо саҳмгузориҳои сокинону соҳибкорони маҳаллӣ роҳандозӣ шуда, дар доираи омодагиҳои сазовор ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ амалӣ гардида истодааст. имрӯз мардуми деҳаи мо, ҷавонони деҳаи мо иқдом гирифтанд, дар тақрибан 3 километр раҳи деҳаро мунфаш карда истоданд. мардум аз ҳамин хирсанданд. мардуми деҳа ки имрӯз раҳо асфалтпӯш шудаву зиндагии мардум бениҳоят нақш шуда истодааст. пеш аз асфалтпӯш кардани ҳамин роҳҳо бисёр раҳи деҳа мушкили гузар буд. баъди асфалтпӯш кардани ҳамин раҳҳо мардум мушкилшон осод шуд. ҳар як нафари ҳамин деҳа барои асфалтпӯш кардани ҳамин деҳа самша гузоштагӣ аст. ин нишонаи тинҷиву амонӣ, нишонаи беҳтар шудани зиндагии мардумае ки имрӯз мардуми мо раҳҳоро асфалтпӯш карда истоданд ва зиндагишон пеш рафта истодааст. сокинони деҳа бо ҳашари дастҷамъона корҳои иловагиро бо қувваи дастӣ иҷро намуда, раванди корҳои сохтмониро суръати бештар расонида истодаанд. дар баробари мунфаршнамоии роҳҳо инчунин 5 пули мошингузар низ дар ҳудуди деҳа бунёд карда шуд. вобаста ба таҷдиду бунёди роҳҳои автомобилгард дар ноҳияи Фархор давра ба давра иқдомҳои созандаву тадбирҳои муассир амалӣ гашта, ин омил ба рушди дигар соҳаҳо дар ноҳия заминаи мусоидро фароҳам сохтааст. ҷамоат Дарқад аз 6 деҳа иборат мебошад. дар деҳаҳои мо ободонии сонагӣ рафта истодааст. мо дар оянда бо ниятҳо дорем ки ҳамин шоҳраҳое ки байни ҷамоат байни ноҳия пайваст мешавад, 12 километр мо мехоҳем то 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон асфалтпӯш карда тием. аҳолии деҳа бо шукргузорӣ аз даврони соҳибистиқлолии кишвар иқдому ташаббусҳои созандаи ҳукумати мамлакатро ҷонибдорӣ намуда, бо ифтихор дар ободониҳои сатҳи маҳал саҳмгузорӣ карда истодаанд. ба ҷуз аз бунёди пулҳо ва аз навсозии роҳҳои автомобилгард, ҳамзамон сутунпояҳои чӯбини хатҳои барқи ҳавоии кӯчаҳои деҳаро бо сутунпояҳои нави бетонӣ иваз намуда, ҳамзамон бо насби чароғҳои аз офтоб нерӯгиранда равшаннамоиро низ таъмин намуданд. ғайр аз ин бо маблағгузориҳои сокинон дар маркази деҳа бунёди бинои дуошёнаи беморхона идома дорад. иншооти мазкур бо назардошти афзоиши шумораи аҳолӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ бунёд шуда, баҳри ҳифзи солимии ҷомеа ва беҳтарнамоии сатҳи хизматрасониҳои тиббӣ ба сокинон мусоидат менамояд. ҳамчунин бо саҳми яке аз соҳибкорони деҳа бо кандани чоҳи амудӣ аз чуқурии 76 метр ва сохтани анбори захиравии об барои сокинон оби тозаи нӯшокӣ таъмин гардид. иқдоми дигаре ки дар натиҷаи ҳамаромиву иттиҳодии мардум амалӣ карда шуд, ин тоза намудани заҳбуру заҳкашҳои ҳудуди деҳа ба масофаи 7 километр мебошад. акнун барои рушди соҳаи кишоварзӣ ва таъмини фаровонҳосилӣ шароит беҳтар гардид. тадбирҳои сабзу хӯрамгардонӣ ва амалисозии дигар иқдомҳо низ бо саҳму ташаббускориҳои сокинон ба ободии деҳа ва сатҳи некуаҳволии мардум боис шуда, идомаи чунин ҳадафҳои созанда то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ пурра татбиқ мегарданд. олим носирзода, хуршеди нодирхон, ноҳияи Фархор, Ахбор.
تحفه ارزشمند پیشوای ملت محترم امامعلی رحمون شوهرسر بیزوال ابوالقاسم فردوسی شاهنامه امروز به ساکنان شهر پنجکند رسانیده شد. این اقدام که با هدایت سرور دولت جهت تحکیم خودشناسی ملی و ارزشگذاری به میراث نیاگان راهاندازی گردیده است، باعث روحبلندی و نشاط ساکنان گردید. گزارش در این خصوص. شاهرسر گرانبهای ابوالقاسم فردوسی شاهنامه که همچون رمز افتخار و خرد ملت تاجیک اعتراف شده است به شهر پنجکند وارد گردید. این کتاب به هر خانواده همچون تحفه پیشوای ملت به افتخار جشن 35 سالگی استقلال دولتی تقدیم می شود. نشر نو و مکمل شاهنامه در 2 جلد و با تعداد 1,700,000 نسخه نشر شده است و به هر عائله ساکن تاجیکستان از جمله 60,000 عائله ساکنان شهر پنجکند نیز نسخه های تازه نشر این شاهرسر تقدیم کرده می شود. باعث افتخار و سرفرازی است که امروز به شهر باستانی پنجکند نیست تحفه در انتظار اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اثر زوال حکیم فردوسی شاهنامه دسترس اهالی شهر و دیهات پنجکند گردید. ما امروز دیدیم که مردم شهر دیهات پنجکند با خوشنودی این اثر خیلی قیمت بها رو قبول کردند. باید قد نمود که اثر بزرگ شاهنامه اهمیت تاریخی دارد، اهمیت تربیوی دارد و اثری است که آن از اجداد گذشتگان ملت تاجیک نقل میکند و قهرمانان آن تمثال امروز نمونه عبرت شهروندان است. ما افتخار میکنیم که مردم شریف تاجیکستان به قدر زحمت‌های محترم پیشوای ملت میرسند و مردم برای صیقل دادن معرفت خود دقت میدهند. اقدام مذکور جزئی برنامه دولتی بالا بردن معرفت ملی و احیای سنت‌های کتابداری و کتابخوانی میباشد، زیرا شاهنامه محصول 35 سال جستجو و ایجاد فردوسی حماسه با شکوه است که در آن وطن دوستی، ارزش‌گذاری به عنعنه‌های ملی و تاریخ کهن مردم تاجیک با تازگی خاص انعکاس یافته است. در شهر پنجکند برای تامین نمودن هر خانواده به این کتاب هدف اساسی گذاشته شده است. با این مقصد گروه‌های کاری از حساب کارمندان مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی، آموزگاران و فعالان محله ها تشکیل گردیده به خانه های پیرانسالان، بیماران و اشخاص برجامانده شخصا رفته کتاب را به دست ساکنان می سپارند. مردم سربلند شهر پنجکند تشبث اساسگذاری صلح و وحدت ملی را با یک روحیه بلندی و تندرستی و انسان دوستانه قبول نموده با مقصد حفظ میراث نیاگان کتاب شاهنامه بیزوال حکیم فردوسی را با یک روحیه بلند قبول کرده ایستادند. ساکنان پنجکند این اقدام را همچون نشانه غمخوری رهبریت مملکت در راه بالا بردن معرفت جامعه، احترام به ارزش‌های ملی و تحکیم خودشناسی ملی استقبال می‌گیرند. باعث خرسندی است که این کتاب نایاب، کتابی که سالهای خیلی پیش نشر شده بود، امروز نه تنها دسترسی بعضی قشرهای برگ دسترسی هر یک عائله، هر یک خانواده تاجیکستان میشد. ما از این بسیار خرسندیم. اقدام تقسیمات شاهنامه از جانب پیشوای ملت محترم امامعلی رحمون افاده واضح توجه رهبر دولت به فرهنگ، تاریخ و خودشناسی ملی میباشد. این عمل امکان میدهد که هر خانواده به گنجینه بی‌نظیر ادبیات کلاسیکی تاجیک دسترسی پیدا کرده، نسل جوان به مطالعه، آموزش میراث نیاگان و روحیه وطن‌دوستی بیشتر جلب گردد. دلیری بازار، خیام جورزاده، شهر پنجکند، اخبار. аз ҳисоби меҳнати пурсамар ва таҷрибаи беназири лимӯпарварӣ дар баробари таъмини бозорҳои истеъмолӣ ҳамзамон кишоварзони ноҳияи ҷайҳун зиёда аз 1500 тонна лимӯи босифати ватаниро ба хориҷи кишвар содирот намуданд. аз таҷрибаи лимӯпарварони ноҳияи ҷайҳун гулчеҳраи саттор гузориш медиҳад. از پرورش و استحصال میوه‌های سیتروسی ساکنان ناحیه جیهون حاصلی با صفت و فراوان و به بازار جهانی جوابگوی جمع‌آوری نموده از این حساب فایده زیاد گرفته و اقتصادیات خانوادگیشان را مستحکم می‌نمایند. میدان گرمخانه‌هایی که در آنها پرورش لیمو به راه مانده شده است در این ناحیه 270 گکتار را تشکیل می‌دهد و هوسمندی که سهمداران دهات به استحصال این میوه گرمی دوست دارند به اندازه است. ساکن جماعت دهات 5 ناحیه جیهون عبدالرحیم طایرف
در قطعه زمین نزد حولگیش بیشتر از 200 نهال لیمو را پرورش میکند که در نتیجه رعایت اگرتکنیکای درست پرورش از یک درخت لیمو میتواند زیاده از 70 کیلوگرم حاصل گیرد و 1 کیلوگرمش را از نزد خانه اش 15 سامانی به فروش برآورد. این دهقان اصیل آبادی روزگار و برکت خاندانش را از ثمر مهنت می‌بیند و در برابر لیمو دیگر میوه‌های سیتروسی را نیز در زمین نزد حولگیش برای تجربه پرورش می‌کند. این لیمو پروری با تجربه از ثمر مهنت می‌تواند تا 15 تانه حاصل با صفت لیمو به دست آورده از فروشش 225,000 سامانی فایده بیند. استفاده ثمرناک زمین پرفیض دیار امکان می‌دهد که مردمانش دور نرفته در نزد خانه خود مهنت کرده راحت بینند. به مثل این لیمو پروری اصیل در این و دیگر دهات ناحیه زیاد نفرانی که با محبت سالهای زیاد به پرورش لیموی از لحاظ اکولوژی تازه و از جهت طعم ناتکرار مشغولند. در ناحیه جیهون در هم بخش اهالی هم در خوجگی دهقانی و جمعوی در میدان 270 گکتار گرمخانه‌های لیمو پروری موجود است که از زمین 230 گکتارش حاصل دهنده می باشد. از 230 گکتار حاصل دهنده 120 گکتارش در بخش اهالی و 110 گکتارش در خوجگی دهقانی فرمری هستند که عین زمان جمعوری حاصل لیمو در ناحیه ادامه دارد و به حساب میانه از 1 گکتار گرمخانه لیمو پروری 500 تا 520 سنتنر یعنی 50 تا 52 تن حاصل لیمون جمعوری کرده می شود. برای گرفتن منفعت بیشتر و تأمین فراوانی بازار در فصل زمستان و بهار و تابستان به این میوه سرخریدار خوجگیداران در حالت معین لیمو را در سرخانه ها نگاه می دارند. امروز صاحبکاران آمده از زمین دهقانان ناحیه جیهون خریداری نموده برای صادرات به خارج کشور هم اینچنین برای سردخانه ها برای نگاه داشتن نمود لیمو تا دوره بهاری گرفته ایستادند. عین زمان از هر یک گرمخانه که در خوجگی دهقانی فرمری هستند در بخش اهالی هستند از 1 گکتارش تا 50-52 تن لیمون استحصال شده ایستاده است. اکثری لیمو پروران امسال از حاصل فروش و صادرات لیمو منفعت خوب دیده برای باز هم رشد دادن و بلند برداشتن محصولناکی‌اش تلاش می‌نمایند. дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ фестивал намоиш ва фурӯши чорвои зотӣ баргузор гардид ки дар он беҳтарин навъҳои чорво аз хоҷагиҳои ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон ба намоиш бароварда шуд. гузориши ҳамкоронамон. ҳадаф аз баргузор намудани фестивал намоиш ва фурӯши чорвои зотӣ дар вилояти хатлон ин пеш аз ҳама зиёд намудани саршумори чорвои хушзод, баланд бардоштани маҳсулнокии он ва дар ин замина мусоидат намудан дар таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти хушсифату рақобатпазири ватанӣ маҳсуб мегардад. ба хотири таҳким бахшидани самти чорводорӣ дар вилояти хатлон ҳамасола бо ибтикори вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон ва раёсату бахшҳои он дар минтақа фестивал намоиш ва фурӯши чорво доир карда мешавад. дар тадбири имрӯза ки дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ сурат гирифт, чорводорони шаҳру ноҳияҳои минтақаи бохтар ва кӯлоб иштирок намуданд. дар ноҳияи дӯстӣ дар бахши аҳолӣ ва хоҷагиҳои деҳқонӣ зиёда аз 72 000 чорвои калони шохдор парвариш карда мешавад ки имрӯз мо дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ дар намоиши чорвои хушзод иштирок дорем. аз ноҳияи дӯстӣ навъҳои чорвои хушзод ба монанди сментал, чорнопёстр, инчунин шведӣ, зодҳои шведӣ, ҳам буқоҳо, ҳам модагоҳҳо дар ин ҷо ба намоиш гузошта шудааст. ғайр аз ин мо дар ин ҷо зодҳои тоҷикӣ, аспҳои зодҳои тоҷикиро мо ба намоиш гузоштем, инчунин харгӯш ва моҳӣ. дар фестивал намоиш хоҷагиҳои чорводорӣ ва зодпарварии вилоят, инчунин бахши аҳолӣ
чорвои калони шохдор, гӯсфандони зоти ҳисорӣ ва тоҷикӣ, асп, моҳӣ, хӯроки омехтаи чорво ва навъҳои гуногуни харгӯшро ба намоиш гузоштанд. Харгӯшпарварӣ солҳои охир рушд карда, дар вилоят шумораи хоҷагиҳое ки ба парвариши он машғуланд, афзоиш меёбад. Харгӯшҳое ки имрӯз дар ин намоишгоҳ ба фурӯш гузошта шуданд, яке аз беҳтарин зотҳо дар вилоят маҳсуб ёфта, аз ҷиҳати вазн ва талабот аз дигар навъҳои он бартарӣ доранд. мо дар як сол якташ то 60 насл мегирем. Соҳаи кишоварзӣ ки аз манбаъҳои асосии таъмини аҳолӣ бо гӯшт, шир, тухм ва дигар маҳсулоти ғизоӣ ба ҳисоб меравад, дар нигоҳ доштани захираҳои ирсӣ, афзоиши чорвои зотӣ ва ташкили ҷойҳои нави корӣ нақши муҳим дорад. ҳамасола дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бо ибтикори мақомоти ҳукумати давлатии вилояти хатлон, мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ намоиш фестивали чорвои хушзод ва зотии минтақаи бохтар ва минтақаи кӯлоби вилояти хатлон гузаронида мешавад, ки ҳамасола чорвоҳои хушзод, зотӣ ва таҷрибаи якдигар пешкаш намудани зотҳои нави сермаҳсули ширию гӯшти ба шаҳрвандон, ба хоҷагиҳо байни якдигар табодули таҷрибаи якдигарро пешкаши тамошобинон мегардонад. Ин ба ғанӣ гардонидани бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти худии ватанӣ аз ҷиҳати экологии тоза, аз он ҷумла шир, гӯшт, тухм, моҳӣ, асал мусоидат менамояд. таъмини рушди устувори соҳаи чорводорӣ ва иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зери таваҷҷӯҳи ҳамешагии кишоварзон қарор дошта, баҳри фароҳам овардани шароити парвариш ва афзун гардонидани шумораи чорвои хушзод тадбирҳои зиёде амалӣ карда мешаванд. Дар ин баробар таваҷҷӯҳи соҳибкорон низ дар бахши чорводорӣ сол аз сол бештар гашта, баҳри ворид намудани чорвои сермаҳсули ватаниву хориҷӣ аз ҳама имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода мебаранд. Фақат дар бахши ҷамъиятӣ зиёда аз 68 000 сар моли майдаи шохдор парвариш меёбад. дар хоҷагоҳи ҷамъиятӣ зиёда аз 2950 сар моли калони шохдор парвариш меёбад. ин хоҷагоҳ ҳарсола чӣ истеҳсоли гӯшт, чӣ истеҳсоли шир, чӣ истеҳсоли пашм бошад, пурра ва барзод иҷро карда истоданд. бовар аст ки дар оянда саршумори чӣ моли майдаи шохдор, чӣ моли калони шохдор, чӣ асп ва парранда бояд зиёд шавад. зимни чорабинӣ таъкид шуд ки имкониятҳои васеъи табиӣ дар кишвар замина фароҳам меоварад ки рушди чорводорӣ тақвият бахшида шуда дар амалигардии ҳадафи стратегии мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ нақши муҳим дошта бошад. хоҷагиҳои зотпарварӣ ва бахши аҳолӣ дар вилоят бо истифода аз шароит ва бо назардошти таъмини сокинон бо маҳсулоти шириву гӯштӣ ҳамасола шумораи чорвои хурд ва калони шохдорро афзун менамоянд ки ба ҳолати 1 декабри соли 2025 1 207 706 сар чорвои калон, 3 118 000 сар моли майда ба қайд гирифта шудааст ки нисбат ба чанд соли қаблӣ хеле зиёд мебошад. дар фарҷоми чорабинии иштирокчиёни фаъоли фестивал бо ифтихорнома, сипоснома ва тӯҳфаҳои вазорати кишоварзӣ ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон қадрдонӣ гардиданд. дар доираи лоиҳаи барқарорсозии устувори ландшафтҳо дар деҳаи похути ноҳияи айнӣ заминҳои бекорхобида ба гардиши кишоварзӣ ворид гардида, инфрасохтори обрасонӣ ва корҳои сабзкорӣ рушд ёфта барои беҳбуди муҳит ва рушди устувори хоҷагидорӣ заминаи нав фароҳам шудааст. гузориши навбатӣ. бунёду барқароркунии ҷангал ва ниҳолхонаҳои агентӣ мутобиқ ба нақшаи кории агентии хоҷагии ҷангали ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи айнӣ татбиқи барномаи рушди соҳаи ҷангал барои солҳои 2022-2026 бо суръат идома дорад. дар ҳамкорӣ бо муассисаи хоҷагии ҷангали ноҳия як қатор корҳои барқарорсозӣ, бунёди ниҳолхонаҳо ва парвариши ниҳолҳо иҷро гардида истодаанд. айни ҳол дар ҳудуди хоҷагии ҷангал 30 сотиқ ниҳолхонаҳои фаъол мавҷуданд ки дар он беш аз 23396 бех ниҳол парвариш меёбанд. дар масири хоҷагии ҷангали ноҳияи айнӣ дар майдони 30 сотиқ ниҳолхони хурд мавҷуд мебошад ки миқдори умумии ниҳолҳои шунда дар ниҳолхони хурд ба имрӯз 23396 бехро ташкил мекард ки инҳо аслан ниҳолҳои сӯзанбарг, ниҳолҳои ороишӣ,
نیروهای سوی افغان رو تشکیل می‌دهد. با دستگیری کمیته حفظ محیط زیست و لایحه برقرارسازی استوار لندشافت‌ها، کارهای از نو برقرارکنی زمین‌های بیکارخوابیده در جماعت دهات از دهه پخود آغاز یافتند. با گردش کشاورزی جلب کردن قطعه 156 گکتار ادامه داشته، اینفراستراکچور ضروری بنیاد می‌شود. از سگاب دهه فناوری تا موضع دشت بالا 9 کیلومتر خط نوی آبرسانی توسط لوله‌های پلی‌اتیلنی و آهنی با قطر 160 میلیمتر کشیده شده ایستاده است. تا امروز 50% کارها اجرا گردیده، نصب و پیوست قبرها با سرعت جریان دارند. گرد و اطراف موضع دشت بالا که زیاده از 10 کیلومتر طول دارد، در آن موضع 63000 بیخ نیولهای سوی افغان میوه‌دهنده شنانده شدند. برای آبمانی منتظم سیستم آبیاری قطروی تطبیق گردیده ایستاده است. ساختمان دو حوض آب جمع‌کنی 10 متر مکعب پرره انجام یافته، شبکه آب تامین کنی در مرحله تطبیق قرار دارد. همچنین در تگاب دهه فناوود در موضع انترک با دستگیری لایحه 5 گکتار باغ بنیاد گردیده، 5000 بیخ نهال از جانب کارمندان خواجگی جنگل شنانیده شده است. گرد و اطراف این موضع با درازی 4 کیلومتر سیمتوربندی گردیده، زمین‌های سال‌های طولانی بیکارخوابیده به میدان جنگل‌های جوان و باغ‌های نو تبدیل یافته ایستاده‌اند. موافق شرطنامه که در این موضع تگاب فدماوود در موضع انترک عین حال شرطنامه بندی کرده شده است برای بنیاد و برقرار کنی جنگلزارها. من همین زمین‌هایی که عین حال شما دیده است، من خیلی زمین‌ها ناهموار بود. ما همینا برای اصلا برای محیط زیست، یعنی برای برقرار کنی جنگلزارها در اینجا زیاده از 5000 ما نهال شناندگی هستیم. عین حال نشو نماشون خوب است و نه با آب تامین هستند. تطبیق چنین کارهای سازنده امکان می‌دهد که زمین‌های خالی به جنگلزار و باغ‌های نو مبادل گردند. اقتدار استحصالی خواجگی جنگل بالا رود. امروز در شهر دوشنبه بخشیده به روز چنکونی اینترنت همایشی بین المللی برگزار گردید که در هفته آن کارشناسان ساحه مسائل وابسته به ارزیابی حالت کنونی اینترنت، تحلیل و بررسی و راه‌های تقویت بخشی آن را مورد محاکمه قرار دادند. گزارش همکارانمان. با ابتکار خدمات علاقه نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و جمعیت سهامی کشاده تاجیک تلکام، اینچنین شریکان خارجی در تالار آیتی پارک شهر دوشنبه بخشیده به روز چنکونی اینترنت میشورمنت دی همایش بین المللی برگزار گردید که در کار آن متخصصان وطنی و خارجی ساحه اپراتوری، تکنیکی و تحقیقاتی شرکت ورزیدند. همایش مذکور زمینه مهم برای مبادله افکار و روش‌های معاصر چنکونی حالت و استواری شبکه‌های اینترنتی در منطقه ارزیابی گردید. ناطقان ضمن معرفی معروضه‌ها ابزارهای کلیدی مانیتورینگ و تحلیل اینترنت از جمله رایپ اطلس، رایپ استیت، خدمات اطلاعاتی مسیر و اینفراستراکچور ذخیره‌های عمومی کلیدها را مورد تحلیل و بررسی قرار دادند. همایش زیرین بخشی از تلاش‌های گسترده بهره رشد ساحه کمیونیکاسیونی کشور دانسته شد. باعث به یادآوری است که بهار سال جاری میان خدمات علاقه نزد حکومت جمهوری تاجیکستان رایپ NCC و جمعیت سهامی کشاده تاجیک تلکام یادداشت همکاری به امضا رسانیده شد که هدف آن تحکیم اینفراستراکچور رقمی کشور میباشد. برگزاری چنین نوی چرابینی‌ها برای فراهم آوردن فضای مساعد برای تحکیم استواری شبکه، اینواسیون و رشد تکنولوژی‌های رقمی در کشور زمینه مساعد فراهم می‌آورند. در وزارت مالیه جمهوری تاجیکستان در دایره عملی شوی استراتژی مقاومت با کورپسیا در جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 همایش برگزار گردید. گزارش همکاران ما از جریان این چاره‌بینی. چاره‌بینی را راهبریت وزارت مالیه جمهوری تاجیکستان افتتاح بخشیده ذکر نمود که هدف از تشکیل و برگزار نمودن چنین ملاقات و همایش‌ها قبل از همه برطرف نمودن سبب و شرایط‌های به قانون ویرانکنی‌ها مساعدت کننده در سمت اکسپرتیز دولتی ضد کورپسیونی سندهای معیاری حقوقی و گذراندن کارهای فهماندهی وابسته به اجرای برنامه‌های دولتی ضد کورپسیونی از جمله استراتژی مقاومت با کورپسیا در جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 میباشد. تاکید گردید که
коррупсия мушкилоти глобалии ҷаҳони муосир буда, ҳамчун зуҳуроти сиёсии иҷтимоӣ ба тамоми паҳлӯҳои ҳаёти ҷамъиятӣ, идоракунии давлатӣ, рушди босуботи иқтисодиёт, некуаҳволии мардум, таъмини риояи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд таъсири манфӣ мерасонад. Дар Тоҷикистон мубориза бо ин раванд яке аз самтҳои афзалияноки сиёсати молияи давлатӣ ва идоракунии низоми ҳуқуқии кишвар буда пешгирии хавфҳои коррупсионӣ дар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ на фаъолияти мавсимӣ, балки уҳдадории доимӣ масъулиятнок ва стратегӣ мебошад. иттилоъ дода шуд ки ҷиҳати татбиқи самараноки стратегияи муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2003 дар сатҳи вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор тадбирҳои муҳим аз қабили рақамикунонии хизматрасониҳои давлатӣ ва коҳиши робитаи мустақими шаҳрванд бо корманд, омӯзиши хизматчиёни давлатӣ оид ба одоби касбӣ, баландбардории савияи донишҳо роҷӣ ба қонунгузории зидди коррупсионӣ ва масъулияти хизматӣ, татбиқи механизмҳои назорат, мониторинг ва ҳисоботдиҳӣ дар сатҳи марказӣ ва маҳаллӣ анҷом дода шуда истодаанд. роҳ надодан ба амалу кирдорҳои коррупсионӣ дар иҷрои рисолат ва масъулиятҳои хизматӣ дар низоми устуворсозӣ ва мусоидат ба рушди бемайлони иқтисодию иҷтимоии дилхоҳ-ҷомеа аз масъалаҳои мубрам ва аввалиндараҷа арзёбӣ карда шуд. мақсади асосии чунин мулоқотҳо қабл аз ҳама баланд бардоштани мафкураи зидди коррупсионӣ ва маърифати ҳуқуқии аҳли ҷомеа, пешгирӣ намудани содиршавии ҳуқуқвайронкуниҳои коррупсионӣ, таъмини иҷрои қонунҳо ва барномаҳои давлатии зидди коррупсионӣ арзёбӣ карда шуд. дар донишкадаи санъати театрии Россия дар доираи фестивали ҳаштуми театрии кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил намоишномаи театрии ҷавонии мушфиқӣ аз рӯи асари шоир ва драматург Тимур Зулфиқуров баргузор гардид, ки дар он шоирону нависандагон, олимону муҳаққиқон, омӯзгорон ва донишҷӯёни муассисаҳои олӣ, инчунин тоҷикони муқими Федератсияи Русия иштирок намуданд. Иброҳим Назруллозода ва Хуршеди Саидаҳмад гузориш медиҳанд. дар донишкадаи санъати театрии Русия дар фазои фарҳангиву эҷодии пойтахти Русия фестивали ҳаштуми театрии кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил «Гитис мастер-класс» баргузор гардид. дар доираи ин фестивали бонуфус, ки ҳамасола истеъдодҳои ҷавони кишварҳои гуногунро муттаҳид месозад, намоишномаи саҳнавии ҷавонии мушфиқ аз рӯи асари шоир ва драматурги маъруф Тимур Зулфиқоров ба тамошобинон пешниҳод шуд. ба ин чорабинии фарҳангӣ намояндагони вазорати фарҳанги кишвари иқомат, аҳли илму адаб, омӯзгорону донишҷӯёни муассисаҳои бонуфузи таҳсилоти олӣ, инчунин намояндагони ҷомеаи тоҷикони муқими Федератсияи Русия иштирок доштанд. маҳз ҳамин иштироки густурда нишон дод, ки санъати театрии тоҷик дар маркази таваҷҷӯҳи дӯстдорони фарҳанг қарор дорад. намоишро донишҷӯёни донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода иҷро намуданд. онҳо бо маҳорати баланду завқи ҳунарии худ образҳои асарро зинда карданд. ҳунармандони ҷавон тавассути бозии самимӣ ва тафсири нозуки матн тавонистанд паёми асосии асар инсондӯстӣ, муҳаббат ба зиндагӣ ва эҳтиром ба арзишҳои маънавиро ба тамошобинон расонанд. иштироки ҷавонони тоҷик дар чунин фестивали дорои нуфузи байналмилалӣ бори дигар собит намуд, ки халқи тоҷик дорои фарҳангу адабиёти ғанӣ ва суннатҳои устувори театрӣ мебошад. баёнгари ин ҳама коркарди саҳнавии эстетикӣ, истифодаи унсурҳои миллии тоҷикӣ ва саҳнасозии муосири намоиш буд, ки таваҷҷӯҳи бештари бинандагонро ба худ ҷалб намуд. меҳмонон пас аз анҷоми намоиш иброз доштанд, ки ин гуна барномаҳо на танҳо ба муаррифии фарҳанги миллатҳо мусоидат мекунанд, балки ба таҳкими дӯстӣ, ҳамкорӣ ва мубодилаи таҷрибаи эҷодӣ байни кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил низ аҳамияти калон доранд. чорабинӣ дар фазои дӯстона ба анҷом расида барои ҳозирин имкон фароҳам овард, ки бо ҷаҳони адабӣ, фарҳангӣ ва театрии тоҷик шиносои амиқтар пайдо кунанд. иброҳим Назлозода, Хуршеди Саидаҳмад, Федератсияи Русия, Ахбор. дар шаҳри Ваҳдат аз миёни 157 муассисаҳои таълимӣ ба даври шаҳрии Олимпиадаи фанҳои риёзии табиӣ 1300 нафар ширкат варзиданд, ки назар ба солҳои гузашта бештар мебошад. гузориши ҳамкорамон Маҳмадалӣ Абдукарим дар ин хусус.
ширкати фаъолонаи 1300 нафар хонандагони литсею гимназия ва муассисаҳои таълимии шаҳри ваҳдат дар даври дуюми олимпиадаи фанӣ шаҳодат аз он медиҳад ки бо таваҷҷӯҳ аз дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон рӯз то рӯз соҳаи маориф дар мамлакат рушд менамояд. дар ифтитоҳи даври шаҳрии олимпиадаи фании хонандагон гуфта шуд ки дар ҷаҳони муосир рушди истеъдод ва қобилиятҳои кӯдакону наврасон аз вазифаҳои умдатарини соҳаи маориф ба шумор меравад. бо мақсади рушди истеъдодҳои насли наврас давоми 10 сол аст ки дар назди раёсати маорифи шаҳри ваҳдат муассисаи давлатии маркази дарёфт ва истеъдодҳои хонандагон фаъолият менамояд. маркази дарёфт ва истеъдодҳои хонандагони шаҳри ваҳдат тавонистанд ки бо доир намудани чорабиниву маҳфилҳои гуногун аз миёни хонандагони синфҳои 5-11-и 157 муассисаҳои таълимии шаҳр беҳтарин хонандагонро дарёфт намоянд. хонандагон пурра бо маводҳои тестӣ таъмин карда шуданд. дар ҳама синфҳо омӯзгорон ва нозирони раисати маориф ҳатман иштирок мекунанд. кӯшиш мекунем ки олимпиада дар сатҳи бисёр шаффоф гузарад то ин хонандагон дар даври минтақавӣ хонандагони болояқад ва боистеъдод хонандагони сафарбар карда шаванд ки ҳама ҷойҳои намоёнро ишғол намоянд. соли таҳсили 2024-2025 278 нафар хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри ваҳдат дар даври минтақавии олимпиадаи фании хонандагон ширкат намуда, дар даври сеюм 68 нафар иштирокчӣ соҳиби ҷойҳои намоёнро ба даст оварданд. дар даври ҷумҳуриявӣ бошад 104 нафар ширкат варзида, аз ин шумора 37 нафар ҷойҳои намоёнро сазовор гардиданд. ҳадафи масъулон назар ба солҳои гузашта беҳтар омода намудани хонандагон ба даври минтақавию ҷумҳуриявӣ ва назар ба солҳои гузашта бештар ноил гардидани хонандагон ба ҷойҳои намоён арзёбӣ карда мешавад. маҳмадалӣ абдукарим айюби маҳмурод, ваҳдат ахбор. терроризму экстремизм ҳамчун падидаҳои номатлуб дар замони муосир ҳисобида шуда ба амнияти давлат, суботи ҷомеа, рушду пешрафт ва ҳаёти осоиштаи шаҳрвандон хатари ҷиддӣ эҷод мекунад. боиси нигаронист ки имрӯз гурӯҳҳои тундгаро бо истифода аз технологияи муосир ва ғаразҳои нопоки худ ба рушди устувор ва пешрафти ҷомеаҳо дар сартосари олам монеаҳо ва хатари ҷиддӣ эҷод мекунанд. шарҳи мавзӯъ дар таҳияи Заробиддин Ширинзода. асри 21 бо вуҷуди дастовард ва зарфиятҳои муосири худ пешчурои инсоният мушкилоти дигаре мисли ифротгароӣ ва терроризм эҷод кардааст ки мубориза бар зидди он қарзи виҷдонӣ ва инсонии ҳар фарди худогоҳ ва бонангу номус маҳсуб меёбад. бешубҳа терроризму экстремизм ва ифротгароӣ ҳамчун падидаҳои номатлуб бо амалҳои нанговар ки аз ҷониби гурӯҳҳои ҷиноятпеша ва созмонҳои террористӣ бо пуштибонӣ аз қудратҳои ҷаҳонӣ бо мақсади пиёда сохтани ҳадафҳои нопоки худ дар ҷаҳон, хусусан ховари миёна амалӣ мегарданд, ба суботу амнияти кишварҳои олам ва якпорчагии давлатҳо таҳдид эҷод карда, амну осоиш ва ваҳдати халқу миллатҳоро зери суол мебарад. терроризм истифодаи зӯроварӣ, таҳдид ё тарсонидани аҳолӣ бо мақсади ба даст овардани ҳадафҳои сиёсӣ, идеологӣ ё дигар манфиатҳо мебошад. экстремизм бошад ин пайравӣ аз ақидаҳо ва амалҳое дониста мешавад ки хилофи қонун, арзишҳои инсонӣ ва ахлоқӣ буда ба низоъ, хушунат ва нобасомонӣ мебаранд. пӯшида нест ки таҳдидҳои гуногуни олам, аз он ҷумла махсусан таҳдидҳои терроризм, экстремизм яке аз маъмултарин таҳдидҳои сиёсии ҷаҳонӣ ба шумор мераванд ки ҳалли ҳамаҷонибаи онҳо на вазифаи як ё якчанд давлат, балки муносибати байни ҳамдигарии тамоми кишварҳои оламро тақозо мекунад. ва имрӯз пӯшида нест ки терроризм ҳамчун мавзӯи доғи рӯз ҳам гӯем хато намекунем, тамоми ҷаҳонро фаро гирифта истодааст. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки зарфи чанд соли охир беш аз 100 кишвари ҷаҳон ҳадафи амалҳои нопок ва харобиовари гурӯҳҳои даҳшатафкан қарор гирифта, ҳазорон нафар мардуми осоишта қурбони амалҳои террористӣ шуда, ҳамзамон миллионҳо сокинон манзили зисташонро тарк кардаанд. вақт собит намуд ки бар асари амалҳои террористӣ ва ноҷавонмардонаи гурӯҳҳои ифротӣ ва тундгаро дар бисёр мамолики дунё шахсони бегуноҳ
махсусан занону кӯдакон ба ҳалокат расида шаҳру деҳот ва ёдгориҳои зиёди фарҳангиву таърихӣ хароб гардиданд. илова бар ин зарба ба иқтисоди кишварҳо баҳси дигар хоҳад буд ки зарари ба иқтисодиёти кишварҳо расонида шуда ба миллиардҳо доллар баробар мебошад. бояд тазаккур дод ки дар сурати наандешидани тадбирҳои зарурӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ ва идома ёфтани ин зуҳуроти номатлуб аз ҳар ҷиҳат хатарҳои зиёдеро дар пай дошта на фақат боиси афзоиши таҳдиду хатарҳои сиёсиву иқтисодӣ, амниятӣ ва фарҳангӣ, балки омили фақру камбизоатӣ, афзоиши бемориҳои сироятӣ дар тамоми минтақаҳои гуногуни олам мегардад ки ба осоиштагӣ ва сулҳи башарият таҳдид хоҳад кард. бо дар назардошти вазъи мураккаб ва пешгӯинашаванда мубориза бар зидди терроризму экстремизм яке аз ҳамтҳои муҳими сиёсати дохиливу хориҷӣ ва фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар маҳсуб ёфта, ҷумҳурии тоҷикистон бо талошҳои созанда ва ҳамкориҳои байналмилалӣ таҳти роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сафи мубориза бо терроризм қарор дорад. ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун як кишваре ки ташаббускори сулҳ аст ва барои ояндаи умуман сайёра яъне ки диққати хоса медиҳад, ҳамчун як кишваре ҳаст ки дар тамоми созмонҳои милали муттаҳид яъне пешниҳодҳои сулҳро ироа мекунад ва дар мубориза бо терроризм имрӯз ҷумҳурии тоҷикистон яке аз кишварҳои пешсафе аст ки мақоми аввалро ишғол мекунад. аз ин рӯ ҳар фарди бонангу номус, хусусан наврасону ҷавононро зарур аст ки ба қадри сулҳу субот, осоиштагӣ, ваҳдати миллӣ ва истиқлоли давлатӣ бирасанд ва ин сарзамини аҷдодиро бо чашми заковат, зиракии сиёсӣ ва донишу хирад ҳифз намоянд. шумораи ҳалокшудагон дар натиҷаи обхезӣ ва сел дар ҷазираи Суматраи Индонезия ба 435 нафар расид. зиёда аз 80 000 нафар аз сокинон ба ҷойҳои амн кӯчонда шуда, садҳо каси дигар аз сабаби вайрон шудани инфрасохтор дар ҳолати вазнин қарор доранд. хабарҳо аз хориҷи кишвар. шумораи ҳалокшудагон дар натиҷаи обхезӣ ва сел дар ҷазираи Суматраи Индонезия ба 435 нафар расид. наҷотдиҳандагон ҷустуҷӯи гумшудагони аз офати табииро ки аз боронҳои шадид ба вуҷуд омадааст идома медиҳанд. дар айни замон шумораи онҳо на камтар аз 270 нафарро ташкил медиҳад. зиёда аз 80 000 нафар аз сокинон ба ҷойҳои амн кӯчонида шуда, садҳо каси дигар аз сабаби вайрон шудани инфрасохтор дар ҳолати вазнин қарор доранд. гуфта мешавад ки қисми шимолии ҷазира аз ҳама бештар зарар дидааст. шумораи ҳалокшудагон дар натиҷаи обхезӣ дар ҷануби Таиланд ба 162 нафар расид. дар ин бора маркази миллии мубориза бо офатҳои табиӣ хабар дод. ин офат қариб ба 3 миллион нафар аз аҳолӣ таъсир расонда, 9 вилояти кишвар зери об монданд. кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ барои ёрӣ ба сокинон аз чархболҳо ва қайиқҳои резинӣ истифода намуданд. мақомоти кишвар расонидани кӯмакро ба минтақаҳои душвортарин то ҳол идома медиҳад. дар Шри-Ланка шумораи ҳалокшудагон дар натиҷаи сел ва обхезии тӯфони Дитва ба 153 нафар расида, қариб 200 каси дигар ба рӯйхати бинишонгаштагон шомиланд. дар маҷмӯъ дар саросари кишвар беш аз 5 миллион нафар осебҳои гуногун дидаанд. тибқи маълумоти маркази идоракунии офатҳои табиӣ, беш аз 78 000 нафар маҷбур шуданд ки хонаҳои худро тарк кунанд. барои онҳо аллакай 800 нуқтаи кӯмак кушодааст ки аксари онҳо дар асоси мактабҳо мебошанд. барои бартараф кардани оқибатҳо ҳазорҳо полис, баҳрнавардон ва низомиён ҷалб карда шуданд. онҳо ҳушдор медиҳанд ки тӯфон метавонад дар 12 соати оянда шадидтар шавад. паҳлавонони тоҷик дар мусобиқоти силсилаи ҷаҳонии тоскулоҳи бузург ки аз 28 то 30 ноябр дар шаҳри Абу-Даби, Имороти Муттаҳидаи Арабӣ баргузор гардид, бо муваффақият ҳунарнамоӣ намуда ба гирифтани 2 медал шарафёб гардиданд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши Раҳматшоҳи Обид. паҳлавони тоҷик дар мусобиқаи сайри ҷаҳони ҷудо дар Абу-Даби, Имороти Муттаҳидаи Араб аз 28 то 30 ноябр иштирок карда ба гирифтани 2 медал, як медали нуқра ва як медали биринҷӣ шарафёб гардиданд. ин мусобиқот бори даҳум бо мақоми Гранд Слам точкулои бузург доир гардида, бо иштироки 373 варҷишгар, 221 мард ва 152 зан аз 52 кишвар аз рӯи 7 вазн байни мардон ва 7 вазн байни занон сурат гирифт. ба ҳайати мунтахаби Тоҷикистон 8 нафар гӯштигирон дохил буданд ки
дар 4 вазн байни ҳам рақобат карданд. Аз байни гӯштагирони тоҷик 2 нафар Муҳиддин Асадуллоев ва Сунатулло Мусоев медал гирифтанд. Инчунин дар Абузаби паҳлавони тоҷик Абубакр Шерв дар вазни то 73 кило ҷои панҷумро гирифт. Боз 2 паҳлавони тоҷик Муҳаммадҷон Абдуҷалилзода дар вазни то 90 кило ва Ҷаҳонгир Маҷидов дар вазни то 100 кило ҷои ҳафтумро бо ҳам диданд. дар мусобиқаи Гранд-слами Абу-Даби дар ҳисоби умуми дастаи мунтахаби Русия бо касби 2 медали тилло, 4 нишонаи нуқра, 2 ҷои панҷум ва 3 ҷои ҳафтум ғолиб шуд. Бояд зикр намуд ки варзишгарони Русия пас аз муддати тӯлонӣ дар ин мусобиқот таҳти парчами кишвари худ ҳунарнамоӣ карданд. Мунтахаби Ҷопон бо касби 2 медали тилло, 2 нишонаи биринҷӣ, 1 ҷои панҷум ва 1 ҷои ҳафтум зинаи дуюмро соҳиб шуданд. Мунтахаби Олмон бо касби 2 медали тилло, 1 ҷои панҷум ва 2 ҷои ҳафтум зинаи сеюмро ишғол карданд. Варзишгарони Тоҷикистон бо касби 1 медали нуқра ва 1 нишонаи биринҷӣ, инчунин 1 ҷои панҷум ва 2 ҷои ҳафтум дар зинаи 14-ум қарор гирифтанд. Маблағи умумии ҷоизаи ин мусобиқот 154 000 евроро ташкил медиҳад. ва варзишгарон барои медали тилло 5000 евро, медали нуқра 3000 евро ва нишонаи биринҷӣ 1500 евро ҷоиза тақдим гардид. ҳамчунин варзишгарон барои беҳтар кардани мавқеашон дар феҳристи ҷаҳонии дзюдо соҳиби имтиёз гардиданд. бинандаҳои азизи гиромӣ, ин буд нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.